бисёр ҷо меран фаҳм мекунанд, фарши печатҳо дорад, ҳама чизо дорад. Мардуми тоҷик безор шудагиай ҳамин чиз бародаро, безор шудагиай. Касоне ки ҳамин хел проблема дорем, бо то охири барнома тамошо кунен. Я лайка дареғ надорем бародарҷоно, ки то ки дигар нафаро ки ҳамин хел проблемаҳо доранд роиш кунен. Аз вақна бага бародарҷони азизи ман ягон камбудӣ бошам, ман ҷавоб мегӯм ки консултатсияш бепулай бародарои азиз. Ҳозир пеш як рӯз ягон чиза супориданӣ мерай, вақте ки пулша додагӣ пешаш мерай, хуб қабулут мекуна, фалон бемадон. Баъд ягон саволи иловагӣ метавӣ, мега ки та дургои чӣ набудӣ. И суми ҷудогона меса, ти қатима консултатсия гузарондеси, мега суми ҷудогона меса. Ҳама намуди запретора иншоалло аввал аз ҷониби Аллоҳ диюм бародари азиз буд мекуна, ҳуй мекуна. Запретор бисёри запретора мешава ки ҳуй куна, ҳамин бародари азиз ма мекуна. Выдворение кардагиан, запрет кардагиан, ҳамиёро ҳамин бародари азиз иншааллоҳ ки ба хоси Аллоҳи меҳрабон кортона буд мекуна. Ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони Сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, 1 минут вақтона мегирам. Ба ҳар як шумо боварӣ дорам ки аҷоибот махкул мешава. Фирмаи Сунамед, дӯстони азиз, барои нафароне ки аз касали қан азият мекашанд, нафароне ки фарзанддор намешаванд, нафароне ки асабҳошон вайрону хотирпарешон ҳастанд, ба ҳар яки шумо боз нафароне ки аз гурда азият мекашанд, аз ҷигар, анами фирмаи Сунамета ба ҳар яки шумо гап мезанам. беҳтарин фирмаи аз компанияи Зиёратшоп харидорӣ мекунем, бо нархи дастрас, доставка ҳамаша дорад ва мебарем, барои саломатии худтон истифода мебарем. боварӣ комил дорам ки ба ҳар яки шумо писанд меям ва метавонед ки ба падар ба модаре ки касали қан дорад, аз ҷигар, аз гурда азият мекаша, аз фирмаи Сунамет анами дороро роӣ кунед бо ширкати Зиёратшоп дар тамоша. Марҳамат, номерои боварӣ дар рӯи экран. дӯстам роиш кӣ бародарода. Ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони Сомонаи Раҳим Продакшн. дӯстони азиз, умедвор ҳастам ҳар яки шумо тансиҳату хонобуд ҳастед. худованд нигоҳбони ҳар яки мо шумо бошад. ҳазор раҳмат барои тамошо кардантон. аз ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунам ҳамин наворо ба дӯсту ба рафиқтон паҳн кунед. ҳама каса бо сабр тамошо кунед. дӯстони азиз, барои ҳар яки мо шумо муҳиме ки имрӯз пеши як рӯз мерем фаҳм мекунем, пеши як тоҷикиш мерем мегем фаҳм мекунем. дӯстони азиз, як чиза ба ҳар яки шумо ман тавсия метавам. як бародари тоҷик хидмони юрист, шахсан кори ман ғалтидагӣ ба дар Федератсияи Россия якда кори семейнию проблемҳо рафтам, ҳатман кор мабуд кард. беҳтарин муомила, бачаки хуб, хубиш ҳамаи бародарони азиз ки мерай аввал ҷоша мебинӣ, ҳамара 100% мебинӣ, баъд қатиш гап мезанӣ, ҳамаро мефаҳмонӣ. дӯстони азиз, барои нафароне ки документатсия тоғри мекунанд, бисёр ҷо меран фаҳм мекунанд, фаршиви печатҳо дорад, ҳама чизо дорад. мардуми тоҷик безор шудагиай ҳамин чиз бародаро, безор шудагиай. касоне ки ҳамин хел проблема дорем, бо то охири барнома тамошо кунен. Я лайка дареғ надорем бародарҷоно, ки то ки дигар нафаро ки ҳамин хел проблемаҳо доранд роиш кунен. аз ман ҳамаша гап мезанам. бародари тоҷики хидмон маркази хидматрасонӣ Советник акай Иномҷон, бародари азизи моай, ҳазор раҳмат барои хизматҳош. шояд ки бо навори моро тамошо кунад ки дар бари мо буд рӯзои вазминида. ҳазор раҳмат калон. мо ҳам хостем ки ҳамин чиза ба бародаро совет битем, беҳтарин кор мешавад. дӯстони азиз, ҳама барои зиндагӣ омадагием дар Федератсияи Россия. баъзан вақт одамо пула мегиранд, корта буд намекунанд, дурӯғ мекунанд, мошенникӣ мекунанд, қаҳрат мекунанд бародарҷоно. маркази хидматрасонӣ Советник акай Иномҷон, бародари азизи мо, ҳозир ман ҳамаша гап мезанам. тамоми намуди супоридани гражданство, РВП гражданство, ВНЖ ва ҳамин намуди гражданство ҳамаша бародарҷони азиз мекуна. документатсияш тоғрӣ кардан бародарҷони азиз. аз ҳама хубаш ки бисёриёд нотариальная доверенность кардан наметавонед документатсияро. ҳама намуди документҳоро метавонад ки нотариальный доверенность худаш бикуна, бара қонунӣ документальный бикуна. бага бародарҷони азизи ман ягон камбудӣ бошам, ман ҷавоб мегӯм. инем хел на мисол инем хел мекуна, ина мега ки ина мисол ма ҷавоб мегӯм. ина нигоҳ кунен, инем хел мисол документҳое ки ҳаста тоғрӣ карданда ҷавоб мегӯм. мега дуюм сеюм корш ҳамин бародарҷонои азиз ки адресош аниқ маълумай дар куҷо мешава. баъд ҳама намуди ҳуҷҷатҳоро мекуна, фарқ надорад чӣ намуд боша. муҳим беҳтаринаш ҳаме ки консултатсияш бепулай бародарои азиз. ҳозир пеши як рӯз ягон чиза супориданӣ мерай, вақте ки пулша додагӣ пешаш мерай, хуб қабулут мекуна, фалон бемадон. баъд ягон саволи иловагӣ метавӣ, мега ки та дургои чӣ набудӣ. и суми ҷудогона меса, ти қатима консултатсия гузарондеси, мега суми ҷудогона меса. ти барои пули ҷудогона парто соати муайяна ман барои ту вақт ма ҷудо мекунам, баъд ман қатъи ти консултатсия мегузаронам. любой тад метавонӣ занг бизан барои бародара консултатсия гузарондан бепулай бародарони азиз, бепулай. зангаш биза, проблемаҳота пурс, бепулай бародарҷони азиз. ҳар як аз худаш бояд дарк кунад, буфаҳма. чорум, барои нафароне ки ариза менависанд бародарони азиз, намедонанд аризаро дар куҷо бинависанд, дар ки бинависанд. ариза менависанд, ягон семейни проблема, ягон корай, ҳамиёра ҳамара бародарони азиз
ҳамин бародари акаи азизи ман ба ҳар яки шумо совет метаҳем, иншааллоҳ кортона буд мекунам. панҷум, ҳама намуди запретора иншааллоҳ аввал аз ҷониби Аллоҳ, дуюм бародари азиз буд мекунад, ҳуй мекунад запретор, бисёре запретора мешавад ки ҳуй кунад, ҳамин бародари азиз ман мекунад, выдворение кардагиан, запрет кардагиан, ҳамиёро ҳамин бародари азиз иншааллоҳ ки ба хости Аллоҳи меҳрабон кортона буд мекунад бародарҷонои азиз. баъзан вақт бояд мо як чизоро барои шумо совет дидем ки ба фоидаи ҳам шумо боша, ҳам ба фоидаи мо, нагем ки раим ту фалон кардӣ, вемадон кардӣ. Фақат мо тоҷикем бояд якдигарро дастгирӣ кунем. Бародарони азиз, занг зане, ина номеро дар рӯи экран мондагӣ, адреси пураш метро Котельник Белая Дача. Бародарони азиз, бирен, касоне бовар намекунед, бирен аввал ҷои корша бинен, ҳамроҳ як суҳбат бигзаронед, як пиёла чойша бихӯрем. Бародарони азиз, айноми мо гап занем, бигӯем ина мисол мо бародарои раҳимем, иншааллоҳ ки ӯ барои мо дигар ҳамчун як коргаре ки мо рекламаш мекунем, хеле бародарай. Ба ҳамон хотир чизе ки сидқан ҳастед, ба ҳар яки шумо гуфтесем бародарони азиз ки иншааллоҳ ки кортона буд мекунад. Дар ҳаққи мо дуогӯ мекунем. Мегӯянд кӯҳ ба кӯҳ намераса, одам ба одам мерасад. Дӯстони азиз, ба ҳамин хотир ҳар он чизеро ки мо кардем, дӯстони азиз, иншааллоҳ ки ҳар як нафаре ки кардем баракат ёфтагӣ, шумоам баракат меёбед. Дӯстони азиз, барои дӯстон рафиқотон роҳӣ кардан ҳамин навора роиш ки бародарҷон иншааллоҳ беҳтарину хубтар мешавад. ина номеро дар рӯи экран занг бизан, акаи номҷона айноми мо гап зад. Худованд нигоҳбони ҳар яки мо шумо. ҳазор раҳмат ки то охири барнома тамошо кардем. иншааллоҳ ин беҳтарин чизе ҳаст ки ба ҳар яки мо шумо муҳим буд. Бародарҷоно ки ман тавсия додам. Аллоҳ ҳифзтон кунад. Худованд нигоҳбони ҳар яки мо шумо. Хайр дӯстони азиз, бародарони ғариб. Хуб.